дар доираи баргузории чорабиниҳо ба муносибати ҷашни 31-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби ширкати мобилии Z-Mobile барои тарбиятгирандагони мактаб-интернати кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Вахш чорабинии хотирмони фарҳангӣ баргузор карда шуда, ба ҳар яки онҳо тӯҳфаҳои идона ва лавозимоти хониш дастрас карда шуд. иқдоми мазкур бо ҷонибдорӣ аз сиясати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда шуда, боиси хушҳолии аҳли омӯзгорон ва тарбиятгирандагони ин даргоҳ гардид. пайравӣ ва дастгирӣ аз сиёсати имрӯзаи давлат ҳукумат, махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ширкати Z-Mobile дар Тоҷикистон мунтазам аз аҳволи хонандагони мо дидан менамоянд. дар баробари дидан намудан чӣ хеле ки ба шумо маълум гашт, имрӯз ба тарбиятгирандагони мо як қатор маводҳои хӯрокворӣ, ашёҳои хониш тақдим намуданд. ба роҳбарияти ширкати Z-Mobile миннатдоргии худ ва кормандон аҳли хонандагонро мерасонам. тавре иттилоъ дода шуд, дар мактаб-интернати кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Вахш 287 нафар наврасон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд, ки таҳти таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати мамлакат қарор дошта, барои онҳо шароити мусоиди таҳсил ва буду бош фароҳам оварда шудааст. дар ин баробар вазорату идораҳо ва дигар ширкатҳо низ пайваста аз ҳолу аҳволи тарбиятгирандагони муассисаи мазкур бохабар гардида, ҷиҳати боз ҳам беҳтар гардонидани шароити муассиса иқдомҳои гуногунро амалӣ менамоянд. тавре гуфта шуд, ширкати мобилии Z-Mobile ҳамасола барои муҳассилини ин даргоҳ як миқдор лавозимоти хониш, маводи ғизоӣ ва дигар ашёи лозимаро дастрас намуда, бо ин роҳ баҳри баланд бардоштани рӯҳияи наврасон нисбат ба илму ҳунаромӯзӣ ва ватандӯстиву хештаншиносӣ мусоидат менамояд. дар идомаи чорабинии имрӯза бозиҳои гуногуни шавқовар доир карда шуд, ки боиси хушҳолии наврасони ин муассиса гардид. исмоили соҳибназар, Парвези Сафар аз ноҳияи Вахш барои барномаи ахбор.